Ассалому алейкум дӯстон, инак мегузарем ба саҳифаи нави омӯзишҳои забони русӣ ва тоҷикӣ. Ин дар асоси ҳар гуна гӯем ҳодисаҳо, диалогҳо. Барои мисол, дар намоиши аввал камтар оиди таърихи Россия савол-ҷавобҳо оварда шудааст, ки барои онҳое ки мехоҳанд имтиҳон супоранд, шояд андаке кӯмак кунад. Инчунин дӯстон, оиди диалог ва мавзӯъҳои оянда метавонед дар комментариҳо нависед ва албатта онро корбарӣ хоҳам кард. Дӯстон, чун ҳамеша лайк, подписаться. Барои ҳамин ташаккур ба шумо ва рафтем. Инак дӯстон, таърихи Россия. Саволҳое ки дар он шуданаш мумкин. Когда была крещена Русь? Яъне Русия ё худ Россия кай масиҳӣ, яъне дини онҳо ба масиҳӣ гӯем гузашта буд. Когда была крещена Русь ё худ дар Россия бошед, онҳо крещение мегӯянд ана ҳамин чиз. Яъне дар Россия масиҳиро кай қабул карда буданд. Яъне ин бисёр ҳама гуна амалиёту чорабиниҳо онро дар пай дошт. Соли 988 будааст. Дар соли 988. Яъне на 1988, балки соли 988. Идома медиҳем. Кто был первым князем Киевской Руси? Аввалин князи Руси Киевӣ кист ё ки буд? Дар бисёри маҳзанҳо дӯстон Рюрик омадааст, яъне княз Рюрик. Лекин дар баъзе аз маҳзанҳо Олег омадааст. Ва инро бояд ба инобат гирифт вақти ҷавоб додан ба ин суолҳо. Как называлась столица Древней Руси? Пойтахти Руси қадим чӣ ном дошт? Ё Россияи қадим чӣ ном дошт? Ответ Киев. Ҷавобаш Киев. Яъне пойтахти Руси қадим ин Киев буд. Когда началась татаро-монгольская ига? Тасаллути татору муғул кай оғоз шуд? В 1237 году. Дар соли 1237. Албатта ин ҳам дар асоси маҳзанҳо. Кто освободил Русь от татаро-монгольского ига? Русияро аз тасаллути татору муғул ки озод кард? Иван III. Иван Савун. Когда была основана Российская империя? Империяи Рус ё худ Россия кай таъсис дода шуда буд? В 1721 году. Соли 1721. Дӯстон, ин буд аввалин намоиш бо ин намуд ва албатта он идома мешавад бо дастгирии шумо, албатта бо хоҳиш ва албатта дастгирии шумо. лайкҳо, подписатсия кунед, комментариҳо монед бо оиди мавзӯъҳои нав. Дӯстон, саломат ва муваффақ бошед. Хайр. Инак дӯстон, таърихи Россия. Саволҳое ки дар он шуданаш мумкин. Когда была крещена Русь? Яъне Русия ё худ Россия кай масиҳӣ, яъне дини онҳо ба масиҳӣ гӯем гузашта буд. Когда была крещена Русь ё худ дар Россия бошед, онҳо крещение
мегӯянд ин чист, яъне дар Россия масеҳиро кай қабул карда буданд, яъне ин бисёр ҳама гуна амалиёту чорабиниҳо онро дар пай дошт. соли 988 будааст. Дар соли 988, яъне на 1988, балки соли 988. Идома медиҳем. Кто был первым князем Киевской Руси? Аввалин князи Руси Киевӣ кист ё ки буд? Дар бисёри маҳзанҳо дӯсто Рюрик омадааст, яъне княз Рюрик. Лекин дар баъзе аз маҳзанҳо Олег омадааст. Ва инро бояд ба инобат гирифт вақти ҷавоб додан ба ин суолҳо. Как называлась столица Древней Руси? Пойтахти Руси қадим чӣ ном дошт? Ё Россияи қадим чӣ ном дошт? Ответ Киев. Ҷавобаш Киев. Яъне пойтахти Руси қадим ин Киев буд. Когда началась татаро-монгольская ига? Тасаллути татору муғул кай оғоз шуд? В 1237 году дар соли 1237. Албатта ин ҳам дар асоси маҳзанҳо. Кто освободил Русь от татаро-монгольского ига? Русияро аз тасаллути татору муғул кӣ озод кард? Иван III. Иван Савун. Когда была основана Российская империя? Империи Рус ё худ Россия кай таъсис дода шуда буд? В 1721 году, соли 1721. дӯстон, ин буд аввалин намоиш бо ин намуд ва албатта он идома мешавад бо дастгирии шумо, албатта бо хоҳиш ва албатта дастгирии шумо. лайкҳо, подписатсия кунед, комментариҳо монед бо оиди мавзӯъҳои нав. дӯстон, саломат ва муваффақ бошед. хайр.